Ҷомеаи имрӯза рушду пешрафт танҳо бо эҳсоси масъулият, дониш ва маърифат таъмин мегардад. Ба ин маънӣ нақши омӯзгорон, олимон ва донишмандон ҳамчун пояи маърифат ва ҳидоятгари наслҳои оянда барҷаста аст. Омӯзгор на танҳо донишомӯз, балки раҳнамои ахлоқ, тарбиятгари ҷаҳонбинӣ ва ояндасозии кишвар мебошад. Омӯзгоре, ки дониш ва илми худ, таҷрибаи касбӣ ва инсондӯстиро бо якдигар ҳамоҳанг мекунад, на танҳо дар синфхона ва донишгоҳ таъсир мерасонад, балки дар тамоми ҷомеа ҳамчун як манбаи рӯшноӣ ва умед дар зиндагӣ боқӣ мемонад. Салом, бинандагони гиромӣ! Барномаи имрӯзаи Соҳибхират аз рӯзгоре қисса мекунад, ки саропо фидоии кор аст. Ин нафар Умар Умаров, номзади илмҳои педагогӣ, дотсент, омӯзгори соҳибмактаби Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ мебошад. Зиндагӣ ва фаъолияти ӯ намунаи пайванди амал ва назария, меҳнат ва маърифат ва фидокорӣ ба касби омӯзгорӣ мебошад. Дар идома моро ҳамраҳӣ намуда, аз касбияти волои ин олими варзида ошно гардед. Дар ҷомеае, ки рушду пешрафти он ба сатҳи маърифат ва худшиносии миллӣ вобаста аст, нақши омӯзгорону олимон ҳамеша калидӣ мемонад. Омӯзгор танҳо донишомӯз нест, балки тарбиятгари ҷаҳонбинӣ, ахлоқ ва тафаккури насли нав аст. Хусусан он омӯзгороне, ки илм, тадқиқот ва инсонгароиро дар вуҷуди худ ҳамоҳанг сохтаанд, метавонад ҳамчун мактаби зиндаи маърифат хидмат намояд. Умар Умаров низ аз шумораи олимонест, ки дар давоми фаъолияти пурсамари худ ба рушди насли наврас ва илми тоҷик таъсири бузург гузоштааст. Зиндагӣ ва фаъолияти ӯ намунаи равшани пайванди илм, амалиёт ва инсондӯстӣ мебошад. Умар Умаров 4 августи соли 1966 дар деҳаи зебоманзари Шавкати болои водии Зарафшон дар хонаводаи омӯзгор ба дунё омадааст. Падараш Сулаймон Умаров омӯзгори фанни математика буд ва маҳз ҳамин муҳити омӯзгорӣ дар оила сабаб гардид, ки меҳри дониш, омӯзиш ва касби омӯзгорӣ аз давраи кӯдакӣ дар қалби ӯ реша давонад. Солҳои таҳсил дар муассисаи таҳсилоти миёна Умар Умаров бо баҳои аъло таҳсил намуда, таваҷҷӯҳи хос ба фанҳои дақиқ, бахусус физика зоҳир мекард. Ин шавқу завқи илмӣ ва таъсири омӯзгорони соҳибмактаб сабаб гардид, ки ӯ роҳи омӯзгориро интихоб намояд. Соли 1983 баъди хатми муассисаи таҳсилоти ҳамагонии зодгоҳаш ба факултети физикаи Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ дохил гардид. Ман дастпарвари мактаби миёнаи рақами 16 деҳаи Шаватки Боло, имрӯз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 16 ба номи Бекназар ҳастам. Ҳар он чизе, ки ман имрӯз ноил шуда бошам, ин бо шарофати шабзиндадориҳои ранҷу заҳмату ҷидду ҷаҳди аз худ гузаштанҳои устодони даврони мактабиам ҳастанд. Ҳангоме ки дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ таҳсил мекардам, диққати мана бештар фанҳои табиӣ, риёзӣ махсус ҷалб мекард. Шояд ин аз он бошад, ки падари бузургворам низ омӯзгори фанни физика, математика буданд, хатмкардаи Донишгоҳи давлатии Хуҷанд, ва дар давраи мактабхонаамон омӯзгорони фанҳои физика ва математика, дарсҳои онҳо хеле шавқовару бисёр ҷолиб мегузашт. Хуб, махсусан дар синфҳои 9-у 10, ки ба мо дастпарвари ҳамин факултети физикаи Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон Мирзосаид Саидов дарс ки доданд, дарсҳои физика хеле ҷолиб буд. Як лаҳза ман хотир овардани ҳастам, ки вақте ки устод рӯзи аввали дарс даромаданд, мо ба баъд гуфтанд, ки мо аз фанни физика Масъалаҳо ҳал мекунем ва як китоби маъмули ҳалли масъалаҳо ки нишон доданд, мо аввал ҳайрон шудем, аз физика ҳам масъала ҳал мекунанд ё ки чӣ. Баъде ки дидем, масъалаҳо хеле хуб, вай баъд нисбати ҳамин фан шавқу ҳавас пайдо шуд. Вақте ки мо муассисаи таҳсилоти миёнаи хатм кардем, дар се донишгоҳи кишвар хатмкунандагон, ҳамсинфони мо, имтиҳони физикаро бо баҳои аъло супориданд. Якум, дар донишгоҳи кишоварзӣ ҳамсинфо мо Шониёзов Шониёз физика имтиҳони қабулшавиро бо баҳои 5 супорид. Дар донишгоҳи тиббӣ ҳамсинфамо шодравон Назруддин Хоҷаев вай бо баҳои 5 супорид ва дар донишгоҳи омӯзгорӣ дар факултети физика ман бо баҳои 5. Ана вақте ки мо имтиҳонро супоридем, ба деҳа ки рафтем, муаллими физика мо як хурсанде буд, як хурсандиш ҳадду канор надошт, ки шогирдҳои ман дар се муассисаи таҳсилоти олии касбӣ аз фанне ки ман меомӯзонам ҳамин хел муваффақ шуданд гуфта. Ва ба фикрам, ҳамин меҳру муҳаббате ки нисбат ба ҳамин фан буд, маро ба ҳамин факултети физика овард. Дар бораи шогирдамон Умар Умаров Сулаймонович бисёр суханҳои нек гуфта мумкин. Ман хайр, аз рӯи он тарзе ки бо Умаров Сулаймонович кор кардем, дар ин бора нақл мекунам. Аслан Умар Умаров Сулаймонович ин дастпарвари Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ мебошанд. Пас аз хатми донишгоҳи мазкур дар ҳайси лаборанти кафедраи методикаи таълими физика, пас муаллими калон, дотсент, мудири кафедра ва пас декани факултети физика корро оғоз карданд. Лекин ҳамкории мо ниҳоят аҷиб аст бо Умар. Боре собиқ декани факултети физика Тӯрақул Ҷумаев, он касон физики машҳур мебошанд дар ҷумҳурӣ, ба мо ҳамроҳ Умар Умар гуфтанд, ки бетон ба ҳамин литсей ба номи Муҳаббат Мамуровна, он вақт номери 53, ҳамкорӣ кунем. Аз ҳамин ҷо мо ҳамроҳи Умар корро оғоз кардем. Фаъолияти меҳнатии Умар Умаров аз солҳои донишҷӯӣ оғоз ёфта, бо омӯзгорӣ, тадқиқот ва роҳбарӣ пайваста рушд кардааст. Солҳои 1988 1990 лаборанти кафедраи методикаи таълими физика, солҳои 1990 1991 лаборанти калон, солҳои 1991 1993 ассистент, солҳои 1993 1994 омӯзгор, тадқиқотчӣ, солҳои 1994 1997 аспиранти шӯъбаи рӯзона, солҳои 1998 2011 муаллими калон, солҳои 2011 2020 дотсент ва мудири кафедраи методикаи таълими физика, солҳои 2020-2021 декани факултети физика, солҳои 2021-2022 директори Институти илмӣ тадқиқотии илмҳои табиатшиносӣ ва риёзӣ, аз соли 2024 то имрӯз мудири кафедраи методикаи таълими физикаи факултети физикаи Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ мебошад. Вақте ки ман курси 4 мехондам, ба ман пешниҳод карданд, ки ба ҳайси лаборанти кафедра ним воҳиди корӣ кор бибиёям. Ва вақте ки кор дар давраи донишҷӯ кор мекардем, ман онҷа ҳис кардам, ки дар кафедраи методики таълими физикам як мактаби бузурги методистон ҷамъ шудагӣ буданд, ки онҳо ба тадқиқи равандҳои таълими физика, методҳои таълими физика дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ машғул буданд. Ва вақте ки ман ҳамин муҳит ба ошно шудам ва худ ба худ доим савол медодам, ки оё ман дар ҳамин муҳит қобилияти кор кардан ё ки фаъолият кардан дошта бошам. Ва дар ҳақиқат муҳити хеле хуби илмӣ буд ва устодони хеле намоёни ҷумҳурӣ дар ин факултет, дар ин кафедра фаъолият мекарданд. Ва оҳиста оҳиста бо роҳбарии онҳо, махсусан роҳбарии собиқ декани факултет, собиқ мудири кафедраи метод таълими физика устод Барод Мирзоев, ман ба аввал як сол ҳамчун омӯзгор тадқиқотчӣ фаъолият кардам, баъд ба шӯъбаи аспирантура дохил шудем ва дар шӯъбаи аспирантура хонда дар мавзӯи методикаи истифодаи маводи маҳал ҳангоми омӯзиши физика дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ корҳои илмии тадқиқотӣ бурдем. Умаров Умар Сулаймонович соли 1983 баъди хатми мактаби миёна дар факултети физикаи Донишгоҳи давлатии омӯзгори Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ дохил шуданд ва соли 1990 бо муваффақият ин донишгоҳро хатм намуданд. Ногуфта намонад, ки дар ин вақт 2 сол дар қувваи мусаллаи собиқ Иттиҳоди Шӯравӣ хизмат намуданд. Вақте ки курси 4 ва курси 5 таҳсил мекарданд дар ин факултет, дар кафедраи методикаи таҳсилоти ибтидоӣ ба ҳайси лаборант фаъолият мекарданд ва соли 1990 баъди хатми донишгоҳ бо розигии ҳамон вақта роҳбарияти донишгоҳ, роҳбарияти факултет ва раиси комиссияи аттестатсионӣ Умаров Умар Сулаймоновичро ба кафедра гирифта монданд ва аз соли 90 ин тараф дар кафедраи методикаи таълими физика фаъолият мекунанд. Аз лаборант сар карда то дотсент аз соли 1990 то имрӯз фаъолият карда истодаанд. Зиндагӣ ва фаъолияти Умар Умаров на танҳо намунаи омӯзгорӣ ва илмӣ мебошад, балки мактаби зиндагӣ ва фарҳанги касбӣ барои насли оянда аст. Ӯ нишон дод, ки омӯзгор на танҳо вазифадор аст, ки дониш ва малакаҳои фаннӣ интиқол диҳад, балки бояд масъулиятшинос ва ҳидоятгари ахлоқӣ бошад. Дотсент Умар Умаров соли 2010 таҳти роҳбарии доктори илмҳои педагогӣ профессор Мансур Нумонов рисолаи номзадиро дар мавзӯи методикаи истифодаи маводи маҳаллӣ ҳангоми омӯзиши физика дар мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ бо муваффақият дифоъ намуда, сазовори унвони номзади илмҳои педагогӣ гардид. Дар давраи тадқиқот бурдам дар доир ба мавзӯи диссертатсия ва корҳои илмии кафедра, ки мо бевосита бо муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ сарукор дорем, баъзе норасоиҳое ки дар таълими физика и муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ буд, ошкор гардид ва яке аз ҳамин норасоиҳо дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ мавҷуд набудани воситаҳои аёнӣ буд. Бинобар ҳамин мо дар ҳамкорӣ бо дотсенти кафедра Муид Раҷабов овезаҳо ё плакатҳои таълимӣ аз физика омода кардем ва нашр шуд ва дастраси омӯзгорони физика гардид, ки ҳозир дар муассисаҳои таҳсилоти умумӣ истифода шуда истоданд. Ва як норасоии дигар он буд, ки омӯзгорони физикаи муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ барои ташкилу гузарондани машғулиятҳои берунасинфӣ аз физика аз сабаби набудани маводи методӣ душворӣ мекашиданд. Ва ба ҳамагон маълум аст, ки ҳамин яке аз роҳҳои шавқманд кардани хонандагон бо омӯзиши илми физика ин ташкилу гузарондани машғулиятҳои берун аз синфӣ мебошад. Ҳамин сабаб мо бо ҳамроҳии дотсенти кафедра Умед Раҷабов як китоби дарсӣ методикаи ташкил гузарондани машғулиятҳои берун аз синфӣ таҳия кардем ва бо Пешниҳоди мушовираи Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон аз нашр баромад, дастраси омӯзгорон гардид ва дар ҳамин китобам мо бештар ба истифодаи маводи маҳаллӣ дар машғулиятҳои берун аз синфӣ такя намудем. Умаров Умар номзади илм ҳастанд, таҳти роҳбарии Нӯмонов ҳимоя карданд. Бори он кас, яъне Умар, ба ман як мақола навистам, шумо ҳаминро нигоҳ кунед, бинед, гуфта, хай, пешниҳод кардам. Ман ҳам, хай, то ҳадди имкон аз рӯи дониши худ ба он каме хат зада, баъд ба дасташон додам. Аҷоиби корро бинед, ки баъди чанд сол ҳама хеле якта маҷмӯа ман навистам, дастхаташа. Баъд гуфтам: «Умар, ту як ҳамина бин, ки чӣ хеле аст». Баъд Умар одам баъд гуфт, ки майлаш, ман дида мебарам, гуфт. Баъд як рӯз овард, бинам, ки ҳама ҳама сурх кардагӣ. Баъд гуфт, ки падарамам дидану гуфтанд, ки ин шумо ин дастура тоза лолазор кардагӣ. Аз ҳамин ҷо баъд мо боз ҳам муносибати мо байна мо боз ҳам хуб шуд. Хай, шогирд аст, ба ғайр аз ин чанде ки китоб, дастур, методика, ҳамаш аз дасти ҳамин Умар Умаров гирад. Умаров Умарҷон 42 соли умри худо устод дар Донишгоҳи омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ, ки пештар ба номи Шевченко буд, гузаронданд, аз соли 1983 инчунин. Баъди донишҷӯӣ бо аспирантураи ба ҳамин донишгоҳ дохил шуда, хай, бо муддати дар муддати наздик дифои номзадии худро дар зери роҳбарии устод Нумонов ҳимоя карданд. Хай, устод бисёр методисти хубанд. Ба наздикӣ мана як лоиҳа ҳам ки гузашт дар назди Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон барои мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, системаи 10 балла. Дар ҳамин система, дар ҳамин лоиҳаам устодам бо устод Умаров Умарҷон бо ҳамроҳии мудири кафедраи методикаи факултети физика ва математика ҳамин лоиҳаро баррасӣ карданд. Ин аллакай лоиҳа дар кор ҳаст. Аз нуқтаи назари илмӣ, фаъолияти дотсент Умар Умаров дар таҳияи китобу дастурҳои методӣ, корҳои илмӣ ва тарбияи кадрҳои баландихтисос ба рушди маорифи кишвар саҳми бениҳоят бузург дорад. Маводҳои таълимии ӯ дар синфхонаҳо ва муассисаҳои илмӣ натиҷаҳои назаррас дода, заминаи рушди касбии омӯзгорон ва донишҷӯёнро фароҳам овардааст. Умар Умаров муаллифи беш аз 665 кори илмӣ ва илмӣ методӣ, аз ҷумла 76 китоб ва дастури таълимӣ, 130 ҷадвали таълимӣ аз фанни физика барои синфҳои 7-11, китоби дарсии физика 8 барои синфҳои 8, стандартҳои фанни физика, методикаи таълими физика, асосҳои физикаи мактабӣ ва амсоли инҳо мебошад. Асарҳои ӯ дар маҷаллаҳои бонуфузи ҷумҳуриявию байналмилалӣ нашр гардида, барои омӯзгорон ҳамчун дастури амалӣ хидмат мекунад. Барои он ки китоби мукаммалу хуб эҷод шавад, бояд таҷриба дар кор. Таҷриба дар асоси таҳияи мақолаҳо ҳосил мешавад. Хуб, ва мо то як 3-4 сол пеш мақолаҳо эҷод мекардем, дастурҳои методӣ ва дастурҳои таълимӣ эҷод кардем ва ҳис кардем, ки бо китобҳои дарсӣ бо забони тоҷикӣ таҳия шуда донишҷӯёни мо эҳтиёҷ доранд. Бинобар ҳамин тасмим гирифтем, ки барои ҳамаи фанҳои тадрисшавандаи кафедра китобҳои дарсӣ омода кунем, ва ҳамин кор ҳам шуд. Ҳозир фақат як фанни мо китоби дарсӣ намерасад, ки мо аллакай ам таҳия карда истодаем ва нақша дорем, ки аввалан аз Шӯрои илмии методии донишгоҳ гузаронем. Хуб, қариб як сол ё ки 1,5 сол бояд истифода кунем ҳамчун озмоиш, баъд бо тағйироту иловаҳо ба рӯи чоп, иҷозати чоп гирифтан ба мушовираи Вазорати маориф ва Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод кунем. Ва дар ҳақиқат таҳияи китобҳои дарсӣ ки ба талаботи замон ҷавобгӯ бошанд, кори душвор аст, меҳнатталаб, заҳматталаб аст. Устод Умаров яке аз шахсиятҳое мебошанд, ки дар соҳаи методикаи таълими физика дар ҷумҳурӣ ва аз берун ҷумҳурӣ шинохта, шахси шинохта ҳисоб меёбанд. Дар бо роҳбарии ин кас шогирдон магистратура хатм мекунанд, ба роҳбарӣ каристоданд, ба аспирантҳо роҳбарӣ мекунанд ва якчанд шогирдонашон ҳам ҳимоя кардааст. Устод Умаров Умар Сулаймонович муаллифи китоби физикаи синфи 8 дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, физикаи синфи 10 дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ мебошад. Дар асоси қонун ва қоидаю қарорҳое, ки имрӯз Вазорати маориф пешниҳод мекунанд, устод Умаров ба ҳамаи инҳо, ба талаботи он ҷавобгӯ мебошанд. Мукофот ва қадрдонӣ дар соҳаи маориф танҳо нишонаи эътирофи хизмат нест, балки арзёбии масъулияти баланди омӯзгор дар назди ҷомеа, давлат ва наслҳои оянда мебошад. Ҳар як мукофоти соҳавӣ, ки ба омӯзгор дода мешавад, натиҷаи меҳнати шабонарӯзӣ, сабру таҳаммул, ҷустуҷӯи пайвастаи илмӣ ва садоқат ба касби пуршарафи омӯзгорӣ аст. Дар ин замина сазовории дотсент Умар Умаров бо мукофотҳои сершумори соҳавӣ натиҷаи мантиқии роҳи тӯлонии пурмасъулияти ӯ дар ҷодаи маориф ва илм маҳсуб меёбад. Барои хизматҳои шоиста дар соҳаи маориф дотсент Умар Умаров бо даҳҳо ифтихорнома ва сипоснома қадрдонӣ шудааст, аз ҷумла Аълочии маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон, ифтихорномаҳои Вазорати маориф ва илм, ифтихорномаҳои донишгоҳҳо ва муассисаҳои таълимӣ, қадрдониҳои сершумор аз ҷониби Сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе ва ноҳияи Исмоили Сомонӣ, Донишкадаи ҷумҳуриявии такмили ихтисос ва бозомӯзии кормандони соҳаи маориф, инчунин Донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров низ гувоҳи нуфузи касбӣ ва эътибори иҷтимоии устод дар байни омӯзгорон ва муассисаҳои таълимии кишвар мебошанд. Аз натиҷаи корҳои илми таҳқиқотӣ мо дар конференсияҳои сатҳҳои гуногун, аз сатҳи донишгоҳӣ сар карда ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ, гузоришҳо пешниҳод карда ҳастем. Мақолаҳо мо дар маҷмӯаи маводи конференсияҳо нашр шудагӣ ҳастанд ва баъзе онҳо дорои сертификат ҳам ҳастанд, яъне мақолаҳо ки чоп шуданд, ба мо сертификат доданд. Ва албатта ҳар як заҳмати махсусан омӯзгор, ки имрӯз доир ба баланд бардоштани мақоми омӯзгор ташаббусҳои хеле хуб нишон дода шуда истодааст ва Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мақоми омӯзгор чоп шуд, барои ҳамин ҳар як хизмати омӯзгор беподош намемонад. Ва ман ҳам бо ифтихорнома ва сипосномаи Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон мушарраф гардидам. Хуб, нишони сарисинагии Аълочии маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон дорам. Якчанд ифтихорномаҳо аз Раёсати Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон. Ва азбаски кафедра ба муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Душанбе ва ноҳияи гирду атрофи он ҳамкории хеле пурсамар дорем, ҳамин хизматҳо ҳам ба инобат гирифта шӯъбаи маорифи ноҳияи Исмоили Сомонӣ, Раёсати маорифи шаҳри Душанбе ҳам хизматҳои моро қадр карда, бо грамотаҳо ва сипосномаҳо мукофотонида ҳастанд. Умаров Умарҷон яке аз шахсиятҳои бомасъулиятанд. Агар кадом супорише ки аз раёсати донишгоҳ шавад, аввал шуда иҷро мекунанд. Яъне бисёр шахсияти бомасъулият, чунки қариб ҳама аз инҳоро гузаштанд. Аз мудири кафедра чандин солҳо декани факултет ҳам буданд, бо даври дуюм, сеюм мудири кафедра шуданд. Инсони бовиҷдон ҳам ҳастанд. Хулоса, устод корҳои илмияш агар хегирем, зиёда аз 665, қариб 700 мақолаҳои илмию методию таълимӣ доранд. Ки аз инҳо, хато накунам, қариб 72 та китобҳои дарсию таълим методӣ мебошад, ки мақолаҳои устод дар конференсияҳои байналмилалии ҷумҳуриявӣ ва берун аз ҷумҳурӣ ба нашр мерасанд. Инчунин бо дар маҷаллаҳои, хуб, «Омӯзгори ҷавон» ва дигар маҷаллаҳо устод аъзо ҳастанд. Хуб, мақолаҳои илмии худро ба он ҷо ба чоп мерасонанд. Барои тайёр кардани мутахассисони ҷавон дар зери роҳбарии устод Умаров Умарҷон ду кас ё се кас рисолаи номзадии худро ба ҳимоя расонданд. Бо инчунин дар шогирдо ҳастанд аллакай се нафар, чор нафар. Агар Совети Шӯро иҷозат шавад, бо корҳои худашро давом медиҳанд, бо муваффақият ҳимоя мекунанд. Умар Умаров дар тӯли солҳои фаъолияти худ садҳо омӯзгорони ояндаи физикаро барои муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва олӣ омода намудааст. Таҳти роҳбарии ӯ як нафар унвонҷӯ рисолаи номзадиро дифоъ намуда, соҳиби дараҷаи илмии номзади илмҳои педагогӣ аз рӯи ихтисоси назария ва методикаи таълими физика гардидааст. Ин дастоварди илмӣ на танҳо самараи заҳмати шогирд, балки нишонаи қобилияти баланди роҳбари илмӣ будани устод мебошад. Ҳамзамон зери роҳнамоии ӯ ду нафар магистрант ва як нафар унвонҷӯ бо корҳои илмӣ тадқиқотӣ ҷалб гардида, дар самти методикаи таълими физика ва масъалаҳои мубрами маориф таҳқиқот мебаранд. Имрӯз шогирдони дотсент Умар Умаров дар тамоми гӯшаву канори Ҷумҳурии Тоҷикистон ва берун аз он фаъолият намуда, ҳамчун омӯзгор, муҳаққиқ, роҳбари муассисаҳои таълимӣ ва мутахассисони соҳаи маориф хизмат мекунанд. Ҳар як муваффақияти онҳо идомаи мантиқии мактаби омӯзгории устод Умар Умаров мебошад. Тарбияи шогирдон ин вазифаи ҳар як омӯзгор аст ва то ба имрӯз як шогирди ман дар Шӯрои диссертатсионии Донишгоҳи давлатии Бохтар рисолаи номзадии худро ҳимоя карда, соҳиби дараҷаи илмии номзади илмҳои педагогӣ гардид. Кори вай бевосита ба ҳамин методики таълими физика алоқаманд аст ва се нафари дигар шогирдон, ки дар ҳамин кафедра кори фаъолият доранд, рисолаи номзадиашон омода ҳаст. Оянда мо ба нақша гирифтагӣ ҳастем, ки доир ба методики таълими физика дар ҳамаи синфҳое, ки дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ физикаро меомӯзанд, китоби методики таълими физика таҳия кунем. Ва яке аз масъалаҳои мубраме, ки имрӯз дар таълими физикаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии мо ҳаст, ин дастрас набудани хонандагон бо китобҳои илми оммавӣ. Хуб, чунин китобҳо бо забони русӣ хеле зиёд ҳастанд ва дар ҷумҳурии мо ҳам фақат якта китоб буд илми оммавӣ, махсус барои хонандагон, ин ҳам бошад китоби «Салом, физика». Хуб, ва мо нақша дорем, аллакай кор оғоз кардагӣ ҳастем, ки барои хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ як китоби илми оммавӣ пешниҳод кунем, ки ин баҳри бедор кардан ва ташаккул додани шавқу ҳаваси хонандагон ба омӯзиши физика ва тарғибу ташвиқи илми физика дар байни хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ нақши муҳим дорад. Оиди китобе, ки доир ба гузарондани таҷрибаи омӯзгорӣ пешниҳод кардагианд, ин барои курсҳои чор ва панҷи факултети физика, инчунин ба ҳамаи факултетҳои донишгоҳи омӯзгорӣ дахл дорад. Албатта, агар дар асоси пешниҳоду навиштаҷотҳои устод Умаров амал кунем, бояд таҷрибаомӯз ҳатман аз ин китоб истифода барад. Агар истифода набарад, ба таҷрибаи омӯзгорӣ ба саволҳое, ки дар он ҷо ҳаст, ҷавоб гардонда наметавонад, чунки вақте ки ин китобро мутолиа мекунад, ҳатман ба ҳамаи саволҳое, ки дар он ҷо гузошта шудааст, барои гузаштани таҷрибаи омӯзгорӣ ҳам барои курси чор ва ҳам барои курси панҷ амал мекунад. Зиндагӣ ва фаъолияти омӯзгори асил ба монанди дотсент Умар Умаров новобаста аз ном ва унвон пеш аз ҳама дар таъсире ифода меёбад, ки ӯ ба шогирдон, ҳамкорон ва муҳити иҷтимоӣ мегузорад. Меҳнати омӯзгорӣ натиҷаи якрӯзаву яксолаи зудгузар нест, балки раванди тӯлонӣ ва пурмасъулиятест, ки самараи он баъд аз солҳои зиёд дар симои мутахассисон, шаҳрвандони бошуур ва шахсиятҳои комил падид меояд. Хулас, омӯзгорӣ рисолатест, ки бо гузашти солҳо арзиши он кам намешавад. То замоне ки илм, маърифат ва инсонпарварӣ арзишҳои пояи ҷомеа боқӣ мемонанд, заҳмати омӯзгорон низ ҳамчун сарчашмаи рӯшноӣ ва умеди оянда қадр хоҳад шуд. Ин рӯшноӣ на танҳо роҳи имрӯз, балки фардои ҷомеаро равшан месозад. Дотсент Умар Умаров ҳамчун шахсияти барҷастаи илмӣ ва омӯзгории замони муосир дар таърихи маорифи тоҷик мақоми шоиста дорад. Номи ӯ бо рушди илму маориф, бо тарбияи насли оянда ва бо эҳтироми касби омӯзгор пайванд ёфтааст. Мероси илмӣ ва мактаби илмии ӯ барои наслҳои оянда чун чароғи роҳнамо боқӣ хоҳад монд ва роҳи маърифатро равшан хоҳад кард. Бинандагони азиз, инҷо расидем ба интиҳои барномаи имрӯзаи Соҳибхирад. Бо мо буданро фаромӯш насозед, зеро барномаҳои дигари телевизиони илм ва табиат ҳанӯз дар пешанд.